Ина марамат срочно фурӯши Toyota Corolla Verso 2006 дизел, объем мотораш 2, коробка механика. Мошин солона тонировка ва ҳуҷҷаташ кардагӣ аст. Мошин дӯстон аз полни фулша, мақсад ки Toyota Corolla Verso мақсад ки фули фулша. Дӯстони азиз, мултирул, кондиционер, обогрев, обшим ҳамаи функсияҳоро дорад ва дӯстони азиз ба наздикӣ мегӯяд, мақсад ки тонировка ҳуҷҷатша нав кардагӣ аст, яъне ки солонаи пурра дорад. Мотор ду дӯстони азиз ҳамихел 1.8 ё 2 ҳамихел гуфтаган, мақсад ки дизелай, коробка механикаи 2006 сол. Нархи мошина мега 82,000 сомон мега, бо муомилаи хуб мегад мекунем. Мошина мега не ки гап нест. 82,000 сомон бо муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. Мошин идеални, коробка, мотор кудуфта мегад гарантия. Ин мошини дастии хичомдай, мақсад ки мошина ҳам вагон гирифтагишон амин як чанқай як даст гашти сай. 2006 дӯстони азиз дизел, коробка механика, мотор 2. Мошин дар шаҳри Душанбе дар тарафи 9 км тарафи Мирзобекда қарор дорад. 82,000 мега кан карена хайдор боша мега муомилаи хуб мекунем. Маравад назар доред, сироша маълумоти пурраниша хитон гирем.